Ҳаматон ба салому алейкум, ҳамватанои азиз. Ба мо як видео расида омадааст, ки хеле кӯмаки сахт лозим аст барое ки модари меҳрубон ва хоҳари меҳрубон моро хоҳиш карданд, ки ҳамин сабти видеоро ба ютуб гузорем. Касе ки, дӯстон, агар хайр мекардагӣ бошад, хайр маҷбурӣ нест. Дар вақти моҳи шарифи Рамазон касе ки чӣ ният дорад, дӯстони азиз, ҳамаш ҷомаи амалӣ пӯшад, камтар ёрдам бошад ҳам, марҳамат, дӯстон, карти Сбербанкро дар рӯи экран мондагӣ. Фарзандова Худованд фарзанд диҳад дар моҳи шарифи Рамазон. Ман аз шумо хоҳиш мекунам, ки эҳтиём боша, ёрдам кунед. Ниҳоят шароитам вазмин мебошад. Ман дар мардикорӣ кор мекардам, ҳозир кор карда наметунам. Ман хона дарамам нест, хона дарам нест. Шавҳарам вафот кардагӣ ба духтарчам бемор аст. Ба уколи духтарчам маблағ надорам, ки уколи доруша харам. Яқиям боша, кӯмак кунед, пули якта хона шавад, оянди бачам чизе мешавад. Бародарони азиз, ман аз шумо хоҳиш мекунам, чӣ нияте ки дошта бошед, нияте ки отубу Худо расонад, дар ҳамон шаҳракҳои мусофирин тараку ҷунукотуно соғ кунад. Илоҳи, ба сари баланд, ба пешки фарзанду котун, илоҳи, бетун, илоҳи, намози команду намози команду дуо мекунам, тараку ҷунукотуно соғ кунад. Илоҳи, чӣ нияте ки дошта бошед, нияти котун илоҳи Худо расонад. Илоҳи Парвардигор, дар паноҳе ки Худо бошедтун, илоҳи, поч сад ба дароятун, чӣ нияте ки дошта бошедтун, нияти кортун ба Худо расонад, танаку ҷуну кортунро соғ кунад. Илоҳи Парвардигор.